ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозиро обуна шидаги нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктои мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 150,000 сомонӣ. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Шарора. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона, об, свет дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 150,000 сомонӣ. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. духонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 47 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 330,000 сомонӣ. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Конибодум, сехонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 70 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, роҳи калон, садик дар наздикиш аст. нархаш 255,000 сомонӣ. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, духонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 70 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, бозор, садик дар наздикиш аст. нархаш 385,000 сомонияи бародаро, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 4хонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 114 квадрат метр. ремонти хонаҳо миёна. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 250,000 сомонияи бародаро, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипразим, духонага квартира
дар якум ошона қарор дорад. 57 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб рӯи канон дар наздикиш аст. хонаро сирочна почили чораш фурӯхта мешавад. нархаш 235 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 50 квадрати метр. ремонти хонаҳо замонавӣ, евроремонт. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, бозор дар наздикиш аст. нархаш 200 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 8 сотиқ заминай, хона дуошонага, 8 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш 260 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. варианти алишиам ҳастаи бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбутта. 2 сотиқ заминай, 4 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст, евроремонт. хона дар наздики мактаб, садик, магазин дар наздикиш аст. нархаш 360 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. ҳама каса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда.